ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонавод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед, ҳамин наворҳои моро падилитсия кунед, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. ирӯз дар навори мо бародарони азиз як сар ғанаҷинаки карпати фасонаки стойкаи хуб дошта 6 моҳа биғз баҳри шумо навор мекунем, камтар маълумот метавонед дар бораи мол мегзарем ба масъалаи нарх-навои мол. Хишро аҳамият бидеҳед, хишро тамошо кунед, чӣ хел мол ба зебай иншоалло ки беҳад моли фасонака дар мол ягон камдӣ дида намешавад. Подписчикони азиз, ҳатман яктаи лайка дареғ надоре баҳри наворҳои мо баҳри шумоанд. Шумоам баҳри наворҳои мо дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии кори мо. Подписчикони азиз, лайкотона бизанед, падилитсия кунед наворҳоро, фикр ақидотонро дар зери комментария бинависед. Сухана хуб шаб ге подписчикони, сухан не гуфтан садақаи. Ҳар як сухани не ки шумо мегӯед иншоалло ки як аҷру савоби ҳам дорад. Камтар маълумоте мегзарем, иншоалло ки мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. Хишро тамошо кунед, масъалаи мола ина қафошам синаи мола тамошо кунед, чӣ хел халта синаки хуби хуб дорад. Подписчикони азиз, як бор масъалаи аҳли мола. Подписчикони азиз, ина тамошо кунед, масъалаи аҳли мола меқапа, иншоалло ки молаки хуб аст, синаву пари хубам дорад. Биги даста тамом. Ина айта чишам навор мекунед, тамошо кунед, шу синаи мола бародарад, беҳад синаки чоч пари хуб дорад. Усалаш даст дам мезана. Подписчикони азиз, ногуфта намонад ки мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефони ҳамин бародармо 911 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. WhatsApp имо ҳаст, телефони дастӣ 24 соат кор мекунад. молам иншоалло ки масъалаи хурданаш, масъалаи биғзиш ҳамаш кафолат дода мешавад. Стойкаи мола хишро тамошо кунед, беҳад молаки гардадори базебай. мол стандарттай. Подписчикони азиз, як хоҷагиро обод мекардаги молай. мол боз ҳам қарор дорад, мегем як бори дига қарор дорад дар шаҳри Бохтар. занг бизанед, харидорӣ кунед, фикри ақидотонро дар сери комментария бинависед. мол дандони дусолагиша пасфрагӣ нест. Подписчикони азиз, хишро тамошо кунед, гусала аёли хидиш гусалай барвақттар биқа рафтагия, иншоалло ки бо то зоиданша калон намешавад. мол 6 моҳаи биғзиш бародарони азиз, гусалаш даста хишро мезанад. Подписчикони азиз, мегзарем масъалаи нархи мола. нархи мол 14,500 сомонӣ муомила дорад. дастафка ройгон аз ҳисоби ҳамин канали мо. иншоалло ки занг мезанед, харидорӣ мекунед. касе дар нарх наво туриши насиб карда боша, дастафкаш ройгон мешавад. Подписчикони азиз, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. молам иншоалло ки беҳтарин молай. светчам свет сиёҳ, хадавои светай, синаи саб сафеди хушрӯ, чӯчакҳои дарози хушрӯ дорад. иншоалло ки то зоидан шавад, бо синаш бо хубтар мешавад, чӯчош дарози хушрӯ мешавад ки беҳад чоч пари хубам дорад мол. подписчикони азиз, дар ахир навор бо як бор дига аз шумо хоҳиш карда мешавад ки навори моро дастгирӣ кунед, лайкотонро бизанед, комментариятонро бинависед, наворҳоро падилитсия кунед. як дуои сарҷамона мекунем дар ҳаққи ҳамаи бародарони ғариби мусофирмон ки подписчикони мо бародарои ғариби мусофиранд. ҳамаш ай мо як умеди дуо доранд ки як каф додаақшон кунед. худоам барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ, тенҷии насиби рӯзишон гардонад. ризқи ҳалолу фаровон, баракат дар касбу кор, дар ҳаёту зиндагӣ ризқ рӯзишон бигардонад. омадани дидори падару модаршонро насиб гардонад. ҳамаи моро ризқи ҳалол насиб кунад. баракат дар касбу кори ҳамаи мову шумо насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.